салом дӯстони азиз, мо идома медиҳем ба ҳал кардани тестҳои Олимпиадаи ҷумҳуриявии хонандагони синфҳои 11 ва имрӯз тести рақами 6-ро ҳал менамоем. тести рақами 6 буд. тести рақами 6. шарти масъаларо ҳам дар рӯи экран мегузорам ва ҳам ҳозир бошад мехонам. ҳангоми ба шабакаи шиддати электрияш 220 волт пайваст кардани самовори электрии тавонои 600 ватт. шиддати электрикии шабака U0 баробар аст ба 220 волт. ҳангоми ба он пайваст кардани шиддати самовори электрии тавонои 600 ватт. тавонои самовор мо онро бо пи самовор ишора менамоем баробар аст ба 600 ватт ва чойники электрикии он мо бо пи ч тавонояшро ишора мекунем. тавонояш 300 ватт пайваст кардан ки ба ҳамин шиддат мувофиқанд, ба ҳамин шиддати U0 220 волт мувофиқанд. об дар самовор ва чойник дар вақти якхела меҷӯшад. яъне фарз мекунем ки дар ягон вақти тав меҷӯшад ва агар онҳоро пай дар пай пайваст карда ба ҳамин шабакаи шиддатдор пайваст кунем, об дар чойник дар 0,75 соат меҷӯшад. тав 1 0,75 соат ва мо бояд пайдо созем тави 2-ро. тави 2 яъне об дар ҳангоми пай дар пай пайваст кардан об дар чойник дар самовор дар чанд вақт меҷӯшад. акнун барои ҳолати якум аввал фарз мекунем ки дар самовор барои оби самовор ҷӯшидани оби самовор ягон гармии Q1 лозим аст ки чи мо онро дар алоҳидагӣ ба ҳамин шабакаи шиддат пайваст кунем, чи онро пай дар пай пайваст кунем. барои миқдори ҳамон миқдори массаи обро ба то ҷӯшидан гарм кардан ягон гармии Q1 лозим мешавад ки барои ҳолати якум, яъне барои ҳолати якум ҳангоми пайвасти алоҳидаи онҳо об дар самовор барои ҷӯшондани оби самовор ягон оби самовор фарз кунем QS сарф мешавад ки он баробар аст ба пи тавонои самовор зарби тав ки гуфта шудааст ки он дар як вақт меҷӯшад. мо он вақтро бо тав ишора кардем. дар ҳамин ҳолат дар чойник бошад Q ягон оби чойник бошад бо Q ч ишора мекунем баробар мешавад ба пи ч зарби тав. яъне об дар ҳолати аввал дар анамхели як вақт меҷӯшад. барои ҳолати дуюм бошад онҳо пай дар пай пайваст мешаванд. дар ҳолати дуюм ҳар дуи онҳо пай дар пай пайваст мешаванд. мо метавонем онҳоро ҳамчун ду муқовимат тасвир созем дар занҷир. яъне инҷо мо шиддати U0 дорем. вақте ки мо онҳоро пай дар пай пайваст мекунем, муқовимати самовор R3 ва муқовимати чойникро бо R4 ишора мекунем ва мувофиқан R самовор ва R4 баробар ҳастанд ба R самовор баробар аст ба U0 квадрат, яъне шиддате ки ба он мувофиқ аст тақсими P самовор. ҳамин тавр мувофиқан R чойник баробар аст ба U0 квадрат тақсими P чойник. муқовимати онҳоро мо метавонем бо чунин ифодаҳо пайдо кунем ва мо медонем ки ҳангоми пай дар пай пайваст шудан дар ҳамин занҷир ҳам ба воситаи самовор ҳам ба воситаи чойник ягон токи E0 мегузарад. ба воситаи ҳар дуи онҳо ягон токи E0 мегузарад ки ин E0 мувофиқ қонуни Ом баробар аст ба E0 баробар аст ба U0 тақсими муқовимати умумӣ. муқовимати умумии мо ин R самовор ҷамъи R чойник мебошад ки онро мегузорем. U0 квадрат тақсими P самовор ҷамъи U0 квадрат
тақсими пи чойник ки ин баробар мешавад ба 1 тақсими уй-0 боз 1 тақсими инро сода карда менависам. сода карда нависем, ин мешавад пи самовор пи чойник тақсими уй-0 уй-0 дар қавс пи чойник ҷамъи пи самовор. ин буд ҷараёни И0. хато нашида. дар инҷо қавсро мепӯшем ва акнун анамин намуди муодиларо барои ҳолати дуюм менависем. ҳолати дуюмро ман дар инҷо менависам. барои ҳолати дуюм боз барои обе ки дар самовор ҳаст анамин хел q сарф мешавад, яъне q самовор, q обе ки барои ҷӯшондани оби самовор сарф мешавад баробар аст ба, дар ин ҷо азбаски ҷараёнҳо дар ҳар ду онҳо баробар аст, мо бо истифодаи чунин ифода масъаларо ҳал мекунем. И0 квадрат ри самовор зарби тави самовор ки дар ин ҷо тави 1 ба мо тави чойник маълум аст. дар ин ҷо тавро тави чойник бо тави ч ишора мекунам ва тави самоворро ман бояд пайдо кунам. ва q-и оби чойник баробар аст ба И0 квадрат боз ри чойник зарби тави чойник. тав дар ин ҷо вақт аст албатта. акнун мо дар ҳар ду ҳамин муодилаҳо q-и самоворро бо q-и самовор, q чойникро бо q чойник баробар карда ҳосил мекунем. пи самовор зарби тав, яъне ман инро бо ин баробар мекунам ва инро бо ин баробар мекунам, баробар мешавад ба И0-и мо мегузорам пи самовор пи чойник тақсими уй-0 пи самовор ҷамъи пи чойник И0 квадрат ри самовор, дар ҷои ри самовор дарҳол мегузорам, дар ҷои ри самовор ана инро мегузорам уй-0 квадрат тақсими пи самовор зарби тави самовор ки дар ин ҷо муодилаи зерин ҳосил мешавад. дар ин ҷо пи самовор бо ин пи самовор ва бо ин пи самовор ихтисор мешаванд, чунки агар ин пи самовор ба ин тараф ояд квадрат мешавад ва ин ҳам аз қавс берун бароварда шавад квадрат мегирад. квадратдорҳо пи самовор квадрат ба пи самовор квадрат ихтисор мешаванд ва ин ҷо уй-0 агар аз қавс барояд квадрат мешавад, бо ин уй-0 ихтисор мешавад. чунин баробарӣ ҳосил мекунем. тав баробар аст ба пи чойник тақсими пи самовор ҷамъи пи чойник дар квадрат зарби тави самовор. ва агар ҳамин корро мо барои аз ҳозир мо ҳамин муодиларо аз муодилаи фарз кардем ки 1 ва 3 ҳосил кардем ва агар мо ин корро бо муодилаҳои 2 ва 4 анҷом диҳем, чунин формула мувофиқан ба ҳамин монанд ба ҳамин як чунин формула ҳосил мешавад. тав баробари дар ин ҷо дар ҷои пи чойник пи самовор меояд, чунки мо ин корро барои аллакай барои чойник карда истодаем ва дар самовор дар сурат пи чойник истода буд. дар ин ҷо баръакси он махраҷ тағйир намеёбад. квадрат зарби тави тави чойник. акнун мо аз ҳамин ду муодилае ки ҳосил кардем дар охир истифода бурда мо тави ки вақте ки дар самовор чой меҷӯшад онро меёбем. ин қисмати тахтаи синфро тоза мекунам. аз инҳо истифода бурда акнун менависем
дар ин ҷо мо медонем ки тав ба мо маълум нест, пас метавонем тавро бо тав баробар карда ҳосил кунем. яъне p чойник квадрат. акнун ман суратро алоҳида дар квадрат мебардорам, махраҷро алоҳида дар квадрат мебардорам ва ин муодилаҳоро баробар месозам. яъне ана ҳамин қисм, ана ҳамин тарафи рости ин муодилаҳоро баробар месозам, чунки тарафи чапи онҳо аллакай баробар ҳастанд. яъне p чойник дар квадрат алоҳида тақсими p чойник ҷамъи p самовор боз ҳам дар квадрат, чунки квадрати қавс ба квадрати каср ба квадрати сурату квадрати махраҷ алоҳида баробар мешавад. зарби тави чойник самовор ин баробар аст ба p самовор квадрат тақсими p самовор ҷамъи p чойник квадрат зарби тави омадест ҷа зарби тави чойник. ва аз ин ҷо мо бояд тави самоворро ёбем, пайдо мекунем. инҳо махраҷҳои мо ихтисор мешаванд ва ҳосил мекунем тави самовор баробари чӣ хеле ки медонем p чойник дар ин ҷо бо квадраташ ба поён меравад. p самовор тақсими p чойник дар квадрат зарби тави чойник. қиматҳои ададиро гузошта ҳосил мекунем. тави самовор баробар аст p самовор чанда 600 тақсими p чойникамон 300 дар квадрат зарби p чойник 0,75 соат ва билохира t самовор баробар мешавад ба 2 дар квадрат 4 зарби 0,75 3 соат. ин буд тести рақами чанд? Рақами 6 олимпиадаи ҷумҳуриявӣ миёни хонандагои синфҳои 11 ки тақрибан 1 моҳ пеш гузашт. худо хоҳад дар наворҳои оянда тестҳои дигар ва масъалаҳои дигари олимпиадаҳои ҷумҳуриро низ ҳал хоҳем кард.